Ассалому алейкум аҳли гурӯҳи ангур ва буғ, акай Искандар, акай Шодӣ, акай Алиҷон, акай Мирбоз, акай Пайвангар. Ман дар каналои шумо ҳастам, акай Искандар. Инами кивия акай Алиҷон овардем шурондем. Ина қапидай баромадес аз хишрӯ. Анаи анҷира ҳай бозор гирифтадем. Анами анҷир натиҷаи чӣ хеле дора? Катри нами анори айшмо акай Искандар. Натиҷаша нигоҳ кунед. Биомус 100 тили рехтем. У сол гирифтадем айшмо. Биомус рехтем. Дар як сол нигоҳ кунед чанд қашид. Як гулча кадай болош. Дар як сол натиҷаи биомус. Зур будай натиҷаи биомус. Калон мекадай ина. Баъд не ангури хелоин гирифтадем айшмо акай Искандар. Ангури хелоин гирифтадем. Қадар баланд шидай. Бо данаон боло бо хушача дора, оли хушачаша нишон метавам. Ин аи акай Искандар шоҳона. Ин шоҳонаи гирифтаги мо ин аи қадар шидай шоҳона. Айшмо гирифтадем усол. Ин аи акай Искандар ин аи хушача кадай. Ина буромаде сазбу. Ина хушача кадай хелоингай. Ин аёра акай Шодӣ дасташ дарда набина, акай Шодӣ пайванд кадагия шаҳри Бохтар. Шаҳри Бохтар аиҷа. Фурғонтепа шаҳри Бохтар. Ин аёра ина пайванд кадагиай, акай Шодӣ пайванд кадагиай, ҳамаш хуша гирифтагиан ака. 5 намуд ангур аиҷа. Ҳамаш хуша дора. Мақсад ҳами коро мешида акай Искандар. Шуморо таҷрибаҳои шуморо тамошо када, таҷрибаҳои шуморо тамошо када, моҳи август ман намира ранги шумо намин аиҷа пайванд кадавдум ангура. Ина буромадагиай. Моҳи август кадавдум акай Искандар. Шуморо нигоҳ кардада ина канда пайванд акай Искандар нок буд. Гирифтам ҳамин шуморо наворотона нигоҳ кардам акай Искандар. Пайванд кардам ина ноки безе буд пайвандш кардем сев. Нок не ки ҳамин нокаш қоқ шидес аз япараш. Аз севаш савзидес ай набарод. Ҳамин якташ қапид, якташ нақапид. Зиндаву саломат бошед акай Искандар. Гап нест. Наворои шуморо нигоҳ кардам, мо ҳам хеле бо ай наворои шумо таҷриба ёфтем. Зиндаву саломат бошед ака, дастотон дарда набинад.